меган 200 000 муҳоҷири тоҷик авф карда мешавад. 14 бояд аз душанбе мепаридам Екатеринбург. бале метавонам. ин хеле як гапе ки салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. мо имрӯз тасмим гирифтем ки комментарияҳои шуморо хонем ва ба саволотон ҷавоб гардонем. бо диққат гӯш кунем. инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан боварӣ надоред. худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. шифофармо дар хизмати шумо. хоб шурӯъ мекунем. гӯш кунем. баҳодур нависонда. ассалому алайкум акаи Сорбон. меган 200 000 муҳоҷири тоҷик авф карда мешавад. ҳамин гап асос дошта бошад ё ки не? дар бораи авф шидан ва нашидан яъне ки ягон информатсия нест, ягон пешниҳод шидагирам нест, ягон гапам нест. ҳозираша бародаро, ҳар чизе ки шид иншааллоҳ худо хоҳад мо видео мекунем. шумо пайгирӣ карда бесем видеоимро. ғуломов нависонда. ассалому алайкум бародар. як чира пурсум. ман рӯзи 6 октябр тоҷикистон омадам. документом соз буд. регистратсия патент доштам. рӯзи 16 сумаш споридагӣ буд. патентмам рӯзи 16 буд. числош буд нашида. ман билет гирифтам. 14 бояд аз душанбе мепаридам Екатеринбург. аэропорта гуфтан въездат маҳкамай. мара оилам ва кӯдакон шаҳрвандии Россия дорам. ӯ чӣ маслиҳат медиҳӣ? чо кунем? маслиҳати ман ҳаме ки посолство мера ин ҳамин ҳолати гуфтагита дар онҷа заявление карда мепартой мебинам ва расм мекунам. баъд посолствои Россия дар Тоҷикистон. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорбон. як савол дорам, ҷавоб деҳ. магазин доштам, банкрот шудам. моли ба як одам споридам ба қарз. омада забонхат дод 2 моҳ метем гуфта ҳозир боша 7 моҳ шуд надодай. ман бошам дар Россияем, телефоншо намегирам. чикор кунем? илтимос ҷавоб деҳ. пешаки раҳмат. метавонӣ ки аз ваҷои худат ягон хонавода бугӯӣ ба номаш давернус рӯй кунӣ, ариза пешниҳод кунам ба мақомот, яъне ки ба прокуратура ё ки ба адел анаму ҷои истихдом ариза кунем, пешниҳод кунем. иброҳим нависондай. ассалому алайкум ака. нав додарам омад 18 сола шидагӣ нест. аз аэропорт гардонам, баъди 3 моҳ даромада метавонад ё ноболиғора депортатсия мекунанд баъди 3 моҳ? бале метавонад. ин хеле як гапе ки баъзе нафарҳое ҳастанд ки мераванд аз аэропорт мегардонандшон, 10 бори дигар попитка мекунанд, намемонандшон. бо баъзе нафарҳое ҳастанд ки як бор попитка мекунанд, мемонандшон. мақсади гап аз тақдир вобастагӣ дорад чиз. як нафари дигар нависонда. салом акаи Сорбон. даъваткунӣ ба хизмат тамом шуд ё ки не? дар бораи хизмати ҳарбӣ худо хоҳад боз видеои пурратар мекунем. дар ҳамин 2 рӯза интизор бошем. ҳозираша тамом шудагӣ нест. бародароне ки мехоҳем границаи Қазоқистон пересекат кунем, шофёрои бо таҷриба ва ширкати боваринок худшон шуморо ба даста граница мегзаронанд. номерошон мебурояд, зангшон бизанед, аз дари хонатон мегиранд, мебаранд. аня нависонда. чӣ хел чорни список бифаҳмем ки дар рӯйхат ҳастем ё ки не? дар бораи чорни спискаро фаҳмидан худо хоҳад дар видеоҳои оянда мо як нафара барои шумо мегем, ҳамон қад суҳбат мекунем, мефаҳмад, яъне ки проверкатон мекунам. султон мирзоев нависонда. салому алайкум акаи Сорбон. мерем аэропорт мегардонам, не ки депорт накарда проверка мекунем. ӯям меган шуғли аҳолӣ. ҳозир мо дар ин масъала гуфтем ки аз тақдиртон мебинем чиза, оё мемонанд шуморо ё ки намемонанд. ҷамшед ҳоҷиев нависонда. ассалому алайкум ака. агар реестр номта бурорӣ, граница гузашта прописка карда мешавад? якам курс студентам, ҷавоб медодӣ. пешаки раҳмат. бале мешавад. граница бо одамои бурав ки тра битонанд гузаронда мақсад. мусозода нависонда. акаи Сорбон. моҳи январ таваллуди 99 27 медурая ба аблаваи баҳорӣ даъват мешавад ё не? раҳмат барои ҷавоб. 27 ки шид аллакай аз даъват ба хизмат озод мешавад. як нафари дигар нависондае ки салому алайкум ака. одамое ки депортатсия кардагианд гӯшида бошад? не. мо дар ин масъала аввали видеода гап задем ки ягон авфшидагӣ нест. яъне ки як нафари дигар нависонда. салом Сорбон. ман реестр даем граница бурам, омадам метавонам? нафарое ки реестр даен, агар ки аз Россия баромаден, дигар шумо обратно даромада наметавонед. яъне ки номи шумо дар чорни спискаи бародари азиз, шумо запрет на выезд мешед. барномаи имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. зинда ва сарбаланд бошед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.